ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардори азиз созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Гӯш кине ки дар имрӯза навормада чӣ рӯй кардагиян. Ана се мошин рӯй кардагиян, дуташ дар Тоҷикистон аяташ дар Федератсияи Россия. Ду мошинчаи дигар рӯй кардагиян бардро, мошинчаи нами гудакоя мекунан ку ҳам хеле мошинча ҳастай. Замин бардро нестай, не ки хонаҳои арзон гарани бисёр рӯй кардагиян ай шаҳри Левакан, шаҳри Ҳисор, ноҳияи Данғара. Ва бардори азиз бе квартира ам намешава ку. Квартираҳои арзон ам рӯй кардагиян ай ноҳияи Фархор, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Душанбе ва шаҳри Турсунзода. Хизиқи видео ҳамия ки бардро се комната квартира 125 000 сомон. Дар ягон канали хеле нархи арзон нестай. Се комната 125 000 сомон. Видеора ба қизиқ то охирша тамошо ку мефаҳмӣ ки ай ки ҷой. Ва дигар чизои арзонам бардро бисёр рӯй кардаган, фақат то охирша видеора тамошо кунед. Аз ки ҷо хона замин квартира дар Корея дар комментария бинависед, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен, метавонед тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунед, мо барои харидоро я рекламаи созаш мекунем. Мисли ҳар вақте аддона лайкира ба ягон калуш бизанед, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. Рафтем ака. яхе кинои туркӣ дар байншон реклама дора, мо ҳам бардро я реклама дорем. Я фирмаро тавсия метиҳем, кор фақат барои занҳо, фарқш несташ мо дар Тоҷикистон боша ё дар Россия. Мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. Пас ҳамин рақамҳои десен ана дар имо WhatsAppш бинависен я пашкаш мо дар тарзи кора мефаҳмона ки чӣ хеле кора ва чанд қа даромад дора. А пашкаҳо хоҳаро модаро бинависен. Бардори азиз илтимос шумо нанависен, ин кор барои шумо нестай. овозо созай бардори азиз, чои кабута задагӣ бовар ки овозом ҷарангас ки исай. Гӯш кунен. Бо диққат гӯш кунен, ҳами хонара бо диққат гӯш кунен ки ҳами гарени сумаш дар корай срочно мега мефурӯшумаш. Хонааши бардро қарор дорад дар шаҳри Левакан, пештара Сарбанд деҳаи Ботробод ишда будай. Хона бардро лави кӯча дай. 8 сотиқ заминда 4 дар хонаи хушрӯ кардагӣ, 3 подвали дигарам дора, мисол барои ягон банка манка мондан. Ремонти хона миёнае мега овсвеч ҳастай, уҷратош 100%. Я мошин санг, я мошин шебен овардагиай. Ҷой барои магазин, аптека, иҷозатнома дора. Нархиш 130 000 сомон мега арзон мешава. 650 000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада хонаи арзона ай шаҳри Левакан бихарен. бовар ки ҳами сум мешид, ҳози хида мехаридамаш. Просто ма 10 000 дорам, 120 000 дига намерасада. дӯстони азизам, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. Як хонаи арзони дигар рӯй кардагиян. ин хонаи десем бардро қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Алмосӣ, қишлоқи Шаҳанбарӣ. хона бардро лави раҳи Калондай, 9 сотиқ заминда 4 дар хона қати калидориш кардагӣ. хонаҳо ремонт дора, овсвеч пастаяни ҳастай, уҷратош 100%. хонара ба чиза чораш мефурӯхтиян. гирди хона сетка қати маҳкам кардагӣ, ошхона, ҳамом, дегдонхона ҳастай дар баршай. ҳоҷатхонарам дора. ва бардори азиз оғили детаҷаам доштай, мисол барои ягон гов мол мондан. нархиш 170 000 сомон мега савдо мешава. 860 000 рубл мешидай. соҳиби ҳамин хона мега ки ана ягон мошини созам боша, ҳисобаш мекунем. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада хонаи арзона ай шаҳри Ҳисор бихарен. мошинам дошта бошем, болои сум битен мешидай. ана акшеринар мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. лайка фуромӯш накарда бошине ки ин мошини десем бардро ана срочни фурӯшияй, ана Мерседес 600 будай, соли баромадаш 1994 сол. сӯзишвориш газ бензин кор мекардай, газаш евро 4 будай. абиё моториш 2.8 литр коробка автомат, мошин навай мега, задагӣ пусидагӣ надора. просто мошин кам тарак мелчи кор доштай, мисол хай занг мезанен мепирсен. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониён да будай. нархша 33 000 сомон мега савдо мешава. ба мошини Opel ам боша алиш мекадай. 33 000 мега бардро 150
750,000 рубл мешидай. Номерои телефонаш, номерои Россияша, имо WhatsApp дора, занг зада мошини арзона аз шаҳри Бохтар ноҳияи Кушониён бихарен. видеои пешнар аҳамият додум гуфтанд ки ноҳияи Данғара ягон хонаи арзон шавад монен. Бардурои азиз як хонаи арзон мадароӣ кардан ҷош гарени ҷои зураи хонара гӯш кунен. Хонаи бардуро қарор дорад дар ноҳияи Данғара, қишлоқи Очовар, болои Аквапарк. 7 сотиқ замида 4 дар хона хати калдориш кардагӣ, бания дар друнша, ремонти хона коробка будай, ов свет шмега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, 70 квадрат падвал дора, баландиш 220. ана бардурои азиз падвала болош монолит рехтагӣ бидиян. Нархиш 160,000 сомон. хел нархи зур да бардурои азиз. Хона ҷои зур дайне ки ҳамин ноҳияи Данғара ҷои фасон дай. Хона 160,000 сомон мега савдо мешава. 800,000 рубл мешдай. Номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардурои азиз, арзколара задагӣ камтарак овозо гирифтесай бахшиш. бардурои азиз, мошинчоҳои фурӯшӣ сифати зуран, оригиналан, камтарак истифода бурдагиай тамом. То 20 килора мевардора, балонош резиния, музика дора, байд мехона, фарош гирон мешава. ҳар диш аккумулятор қатӣ мегарда. бардурои азиз, зарядиш як рӯз мебаранд. адрес ноҳияи Ёвон, нархи мотосиклиш 750 сомон мега, нархи мерседесша 4000 сомон. 4000 сомон бардурои ин мерседеси сиёҳш мега, анау дигариш 750 сомон мега. пули урусиша дар бар экран навистагием. номерои телефонаш ҳастай, номерош WhatsApp дора, зангиш бизанен, ана бо арзон мекадай. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. монда набошен. ин мошини десем бардуро ана Запорож будай, соли баромадаш 1989, сӯзишвориш газ бензин кор мекуна. объём мотораш 0,6 литр, коробка механик. 4 табалони нав доштай, ҳолати мошин хубай. адрес шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, нархша 20,000 сомон мега, бо муомила дора. ва бардурои азиз, ягон мошинам боша, алиш мекадай. 90,000 рубл мешидай. 20,000 сомон. ин номерош фақат имо WhatsApp доштай. номерои телефонаш аст, дар имо WhatsApp-аш бинависен. дӯстони азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. хеле гуфтам як мошин роҳӣ кардагиан дар Россия. бардурои азиз, ин ҳам мошин ана Renault Сумбол ном доштай, соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин кор мекардай. объём мотораш 1,4 литр, коробка механик, ҳолати мошин хуб мебошад. мошин қарор дорад дар Федератсияи Россия, Ярловския областда будай. нархи мошин 295,000 рублаш мега, 55,000 сомон мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг бизанен, мошини арзона ҳай Федератсияи Россия бихарен. Ярловская областда будай. бачаёча ховуд набараки, мегзарем ба квартираҳои арзон. квартира десем бардуро қарор дорад дар ноҳияи Фархор, сехонага, 2 метаж, 58 квадратни метрае. домои пешинаине ки хона ремонт доштай. соҳиби квартира мега ки сехонага, 2 метажда, назди стадиони марказии ноҳияи Фархор. нархиш 125,000 сомон. 125,000 сомон, се комната арзон мешидай. бовар кан пул мешид, ҳози мехаридамаш да. хоб дӯстони азиз, мегзарем ба нӯҳум эълони имрӯза бо як квартираи арзони дига. квартира десем бардуро қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, як хонага, 4 этажда, 38 квадратни метр. дом бардуро новостройка будай, хона без ремонт, коробка чихеле десен. соҳиби квартира мега ки як хонага дар доми новостройка бари универмаг. дом 11 этажа, лифт дора, якм этажаш магазин мешидай. нархи квартира 145,000 сомон. як комната 4 этаж, шаҳри Ҳисор, 145,000 сомон. арзон мумкин бикуна. 720,000 рубл мешидай. харидорои аниқ, занг зада маълумоти бештара бигирен.
бародарои ҷон мегзарем ба эълони навбатӣ лайкҳоро фаромӯш накарда бошед ки шерӯи нар и квартира десем бардро қарор дар шаҳри Кӯлоб ду комната 5 этажда 42 квадратни метрае дом бардро навастройка гуфтаги хона ремонт дора соҳиби квартира мега ки хона ремонт доштааст дар сурат маълум бидай дар доми беги сабур чораҳай баҳорда бидай нархиш 165 000 сомон арзон алиш мекадай 820 000 рубл мештай пули уруси қатӣ номерои телефонаш аст конкретни харидоро зангзда квартираи арзона ай шаҳри Кӯлоб бихарен ду комнатаи 165 000 сомон чӣ хеле гуфтам. خب بچه‌ها چه میگذاریم با کوارتیره نوبتی این کوارتیره دسیم انا قرار داره در شهر دوشنبه بسیار تمام شهر دوشنبه بسیار گفته بودین کوارتیره بون بردار عزیز این کوارتیره فش قرار داره در شهر دوشنبه یک کمناته در یک مترش قرار داره 28 کوادرات متر رایون انا سینو گفتگی دوم نوسترویکا خونه را نو ремонт کردگی بدن صاحب کوارتیره میگه کی خونه فروشی در ناحیه سینو گیپرازم انا دهقان بازار سروشنی انا پول مندارکوره با معامله داره нархиш 169900 сомон 169900 сомон 850 000 рубл мешидай харидорои аниқ зангзда маълумоти бештара бигирен. бардуре ки дар видеои пешина гуфта буданд аз шаҳри Турсунзода квартираи арзон бумон бардуре азиз ина квартираи арзон аида арзон ша дига мумкин наёвида خیلی نر فقط همی کانال سعود تیجی دای کвартира فش бардро қарор дорад дар шаҳри Турсунзода ду комната 1 метажда 52 квадратни метрае дом бардро навастройка будай хонаро нав ремонт кардагӣ будиян ана соҳиби квартира бардро бисёр маълумот додагӣ нест фақат нависаги ки ду комната 52 квадрат 1 метаж нархиш 166 000 сомон 166 000 сомон таргават мекадай 840 000 рубл мешидай номерои телефонаш номерои тоҷикистона касе харидор бошен зангзда хонаи арзона яъне ки квартира арзона аз шаҳри Турсунзода бихарен пештара номаш регарай. бардурои азиз хонаи фурӯшӣ тамом шид ади комментария фасона мехонем баъд хайрихиш мекунем ки овозо камтар гирифтесай муҳиддинов навистае ки гил дар болои кӯза лайка назадагӣ да ови хинак бисӯза. خب میخونیم دیگه شا زویرجان نوشته که گل در درونی بانکا لایکا بزا بطانکا اصلی دین مهنت کده دای گل بازنه که قانتا بزا شیرینار نوشته که گلت گلی زردولو لایکا بزا با اولو روش رنگی شپلوق شوا پادپیسچیکو خور شوا. خب اگه از بنزین دا مگذاریم سورا سعید و نوشته که گل در بالای ورینی سعودو تیجی گرینی سرور نوشته که گل در بالای تریزا کانالی ترا میبینم میون مای کورا میسوزا. خب سمیر نکی قانشا بزنه گل باز میزور نوشته که گل در بالای کورچا زنده باشی بچه و چا با پیش میگه فقط گپ نیست اکا جون زنده باشی سلامت باشی همه وقت با پیش کانالی سعودو تیجی با پیش توجیکستان با پیش بردروی غریب هم با پیش ایوسه کسیهای پرقتی بیاین бардурои азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз ки ҷое ки чизо рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархушона гуфтам фикр мекунам кая нархҳои зур буд маъқул шуда боша дона лайки бепала бижиқен маъқул нашуда боша шеринар ана я дона лайки бепала бижиқ иншоалло ки айму территорияи хитам я рӯз на я рӯз хонаҳои арзона миём бардоям бардро канали ма да подписатсия кунен вақти подписатсияра ҷиқиден зангулара дар боло гиш монем бардурои азиз тамом ма видеои нава дар канал модам сразу шумода мисол ана уведавлени мерава шумо медонед видеои нави мара якмин шуда тамошо мекунед ва бардурои азиз арсикола разадагӣ овозо кам гирифтесай бароям бисёр гап намезанем биё хайрихиш кунем ана то видеоҳои анда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен касе то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден бардурои азиз хай дастгириро фаромӯш накунед.